Ман як пешниҳодам ба ин режим мекунам, қабул мекунанд, намекунанд, ва шумо мардумам аз ино талаб кунед, талаб, хоҳиши, дархости зора не, талаб кунед, ки вақте ки шумо мадрасаҳоро бастем, гуфтан ино ғайриқонунианд, вақте ки шумо писарои моро, фарзандои моро намемонед, ки дар беруно, яъне берун аз Тоҷикистон ба хориҷа таълими динӣ гирифтанӣ бираванд, ки унҷа гурӯҳҳои, бигем, хавфноканд, ваҳшатноканд, ҳадафҳои безеб доранд, нараванд, нахонанд. Шумо талаб кунед, ки дар мактабҳои миёна ва дар институтҳо, донишгоҳҳо таълими Қуръона доданша дастур битан ё ки бар уҳда бигиранд, таълими Қуръон хондана ёд битан ба мардуми мо, ба фарзандои мо. Шумо вақте ки ҳамамон, мисол, вақте Қуръонро бовар дорем, Қуръона гӯш мекунем ё Қуръона ба гуфти худмон дӯст медорем, охи ай дунё мерем, Қуръон нахондаем, ай дунё мерем, ба Қуръон амал накардем, кай бад мо ихел мегем Худоро розӣ кунем ё ин китобда мо амал кунем? Кай Қуръон ёд гирифтан ягон зарар надорад, ягон зарар надорад. Шумо мардум талаб кунед, талаб. Хай, кадоме ки бо хел зора мекунӣ ё хоҳиш мекунӣ, бикунед, ки ҳукумат, Вазорати маориф ва илм чаро дарси англисӣ, урусӣ ё дигар забонҳои дигар ё китобҳое, ки аслан бугун фоида надорад, китобҳои расм, намедонам, меҳнат, дигару чизош ворда, вақте ҷоиз бидай, мо мусалмонем, Қуръон ёд гирифтан, дар ҳамин Қуръон ягон гурӯҳ нест, сухани ягон гурӯҳ нест, ба ягон гурӯҳ даъват намекунад, ки мо битарсем, бигем ин китоб бегона ҳай, и фалон гурӯҳ, фалон кишвар ин китоба бировардай. Китоб китоби Парвардигора. Ҳамаи кишвар агар ба ин амал кунад, ҳамаи кишвар ба ин, бигем, дарс доданаш иҷозат бита, фоида мекунад, зарар не. Ва аз он ҷумла бозам мегӯм, Қуръон ягон хато надорад. Ҳар касе хато дар Қуръон меёва, ӯ дар худаш, дар ақлаш хато, камбудии ақл дорад. Ай хасари акай Зоҳир талаб кунем, талаб, ки дар Тоҷикистон дар мадраса, дар мактабҳош дарси Қуръона иҷозат битанд. Як вақт пиён бад, ёд дорен, ҳамватанон, ҳами хисари акай Зоҳир, ин хоксоре, ки дигар дар ҳавопаймои мардумӣ наметавона бирава, ин мефураш ҳавопаймои 93 миллион доллара дар фир бигарда. Як ҷаласа Хуҷандай бо ҷавонҳое во донишҷӯён, мега, як ҷавон мехеза, мега, дар фалон ҷо дар шашмақом ҷои якума гирифтем, мега. Баъди мега, дар ҳолати мастай, мега, Қуръон хонда метавонӣ, Фаррухҷонаш, мега, Қуръон хонда метавонӣ? Дар Ютуб занед, меброяд. Мега, бале, метавонам. Баъд мега, ку бигӣ? Баъд аузу биллаҳи мина шайтони раҷим мега, амо ритми шашмақомвори сураи Фотиҳаро мехонад, сураи Фотиҳаро мехонад, агарчи хато мехонад ё ки ба ҳамо, бозам мегӯм, ритми шашмақом мегираш. Аммо бибинед, ки агар тамоми талабаҳо, донишҷӯҳо Қуръон хонда битонанд, чӣ ягон бадӣ дорад? Мо қафо мемонем. Боз мо гӯё ки пешрафтистем, мо қафо мемонем, агар ҳама Қуръон хонда битонад, танҳо Қуръон, танҳо Қуръон. Аммо инам бояд бигӯм, ки як моҳ шид қариб, як ҷавонзан дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, 30 сола буд, 34 сола буд, як кӯдака дарс медодааст, дарси қоидаи бағдодӣ. Қоидаи бағдодӣ барои Қуръона ёд гирифтан, монанди, бигем, алифбо. Ҳамонро ҷазо доданд, 680 сомон ҷаримаш бастанд, ки ту ғайриқонунӣ дарси Қуръон метӣ. Хай, биёрен, қонуниш кунен охамира. Ҳамон як нафар дар хонаш дарс медода ғайриқонунӣ. Дар ҳар як мактаб, ина бибинед, мактаб хона не, ҳар як мактабе ки дар ҳар ноҳия, ҳар района ё ки ҳар маҳаллае ҳастай, ҳамин дарса қонунӣ кунен. Охи дигар хона ба хона нагарданд, яъне дар хона дарс натанд, бираванд дар мактаб расмӣ қонунӣ бихонанд, ягон ҷо кам намешавад. Бо шумо баръакс фоидаи зиёд мебинед вақте ки дарси Қуръона иҷозат битен. О мерен дар Арабистон, баъд ана забонҳои дурост қатӣ ки мо мусалмонем, бовар накунем, набирен мо дарси Қуръон додестем дар мактабу, бигем мардуммона ё ки фарзандомона. Забони дуроз қатӣ баъд мерен сума зиёдтар талаб мекунем, яъне металбем. Ҳозир кам талбидестен, аммо он вақта зиёдтар металбем. Ана ибад ҳамватанони азиз, ки Қуръона қонунӣ Созмони ҳуқуқи башар ё Созмони Милали Муттаҳид, Шӯрои ҳуқуқи башараш қонун пешниҳод кард ва ба кишварҳои аврупоӣ гуфт бипартоен ё ки равон кунен, ки яъне тафтиш кунанд, пайгирӣ кунанд ва қонун қабул мешавад, зеро тарафдор зиёд дорад. Гуфтем кишварҳое ҳастанд ки зид биромаданд, кишварҳои бетараф буданд ва дар инҷа Тоҷикистони мо шумо натофт, натофт дар ҳамун акс натофт. Шумо бизанед ку бинед дар куҷо буд. Агар ино пешниҳод мекарданд, тӯи тамошо шояд медохтанд ки хисари акай Зоҳир иҷозат дод ки қонун бибурем. Аммо як ҳафта пеш ҳамун намояндаи Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид Шараф Гулов буд ё Шараф Шарипов буд, Эмомалӣ Раҳмон интихобш кард. Дар Созмони Милали Муттаҳид мо намояндаи махсус дорем. Аммо наметавонист ки ай номи Эмомалӣ ё ки аз номи мардуми Тоҷикистон онҷа овоз медод. Хеле ки Қирғизистон овоз дод, Ӯзбекистон, Қазоқистон овоз дод. Ӯзбекистон интихоботи президентсия гузаронд. Шавкат Мирзиёев, ҳай гуфта будем, пешакӣ тахмин зада будем ки пирӯз мешавад 80 боло, бале 87% пирӯз шид ва 4 рақиб дошт ё сета буд, якташ занак буд, занак ҳам хай бо ғайрат ки пешниҳод кардаи номзадиша бар президентӣ. Аммо дар назари ман ранг ҳамун намояндаҳои Тоҷикистон буд. Ҳамун намояндаҳо не, ҳамун нафарое ки дар паҳлӯи Эмомалӣ Раҳмон чуна рақиб гирифтан ку, якташ Абдуғаффор Ҳалимов. И дар суханаш гуфта буд ки ман Ғаффори 2004 нестам. О билае, ӯ ака Ғаффори 2004 ҳамун сидой буд. 2004 вардоштандаш ку, 2006 баъд ҳукми абадиш доданд. Мегам ман ӯ Ғаффори 2004 нестам. О гарение 2020 гуфта буд. Охо ман ба и чӣ гуфтаниям? Ба и Ғаффори 2020 гуфтаниям ки агар ту ҳунари хомӯшӣ надошта бошӣ ё тамошобин набошӣ ку, ту Абдуҳалими 2015 мешидӣ. Абдуҳалими 2015 мешидӣ. Ва ай пешниҳод кард ки агар ман президент шавам, мардум ба таи замин дига мераванд. Морворе метро месозам. Ӯ дигариш Рустам Раҳматзода як кали калапаҳ мега, ӯ гуфт ман агар интихоб шавам, президент шавам, ду сартона се сар мекунам. Ана бубинед хирсандира, ана бубинед пешниҳода, шиора бубинед, вилвилара бубинед. Ду сартона се сар мекунам. Ду зан найку иҷозат метавон, як мард ду зан дошта бошад, иҷозат несозӣ. Ӯ дигариш гуфт шояд ман пешниҳод кардам ё шӯхӣ кардам, гуфт Усмонзода агарчи интихоб нашид, иҷозатш надоданд, ман мардумам мегӯям ба осмон бирава, ба осмон роҳишон мекунам. Дигар ӯ раиси коммунистҳо дид ки шиорҳо намондай, шиорҳо тамом шуда, гуфт ки ман агар интихоб шавам, пирӯз шавам, ҳама овозонро ба пешвои муаззам мебахшам. Ҳамчунам шид вақте ки оно бечора ай 5% поён гирифтанд, и хирсандишона бинӣ, и шодишона бинӣ, пешвои муаззама табрик карданд ки пирӯз шид 93 аз 190. Рақиб ин намешавад. Ё масхарабоз буданд, масхарабоз. Як сурат, як сурат дар амо пеши Эмомалӣ Раҳмон. Аммо дар паҳлӯи Шавкат Мирзоев ҳам ман надидам ё нашунавидам ростӣ, ки чӣ шиорҳо, чӣ пешниҳодҳо карданд ба мардумшон. Билохира онҳо аз 5% поён шиданд ва як кори хуб, як амали хуб Шавкат Мирзоев кард, ки дар ҳафтаи ҳамин гузашта ҳам ба сарқонун савганд ёд кард, ҳам ба Қуръон, ва Қуръони пок савганд ёд кард. Ин савганд ёдкунӣ дар бисёр кишварҳои мусалмонӣ ҳастай, ба Қуръон қасам ёд мекунанд. Туркия, Арабистон, ҳатто Арабистон сарқонун надорад. Арабистони Саудия сарқонун надорад, ҳамин Қуръон аст сарқонуни мо. Мирзиёев бо Қуръон савганд ёд кард ва ҳатто пеш аз интихоботаш, пеш аз интихобот президентиш гуфта буд, ки видеоша дидем, азон барои мо ҳеҷ зарар надорад, мо эҳтиёҷ ба азон дорем, ба ислому ба Қуръон дорем. Амали қуръонсӯзиро маҳкум карда буд. Бибинен, Ӯзбекистон ин пешравӣ шай. Ҳар ҳукумате ки ба Қуръон даст мезанад, Қуръона шиори худаш мегирад, ӯ ҳукумат пойдорай, ӯ ҳукумат боқӣ мемонад, ӯ ҳукумат пешравӣ карда метавонад. Агар Эмомалӣ Раҳмон ҳар қадар худша аз Қуръон безор бигирад, аз Қуръон худша дур бигирад, агар ҳукуматча худаш ку Қуръон хонда наметавонад, парвоӣ надорад, агар ҳукуматча мардума чунин кунад, ҳамон қадар пастравӣ ва ахмақӣ ва худша дар чоҳ партофтану мегирад, нишон медиҳад. Раҳмонов ба чӣ қасам хӯрд? 2020 президенти тоза интихобот, президенти нав 2020 то 2027 ба сарқонун каладам дар болои сарқонун даст монд. Аммо мебинем, ки ҳам 5 бори қасам хӯрдай хиёнат, дурӯғ ва фиреб. Ҳеҷ аи мо дигар нагирифтем. Мардума дурӯғ гуфт. Диден охир савганд ба тамоми чиз хӯрда буд, ба шири очааш, ба оби мезики падараш, ба ҳар чизе ки қасам хӯрд, баръакси қасамҳо шид. Ин ҳамин редҳое ки боз сар шиданд, бо ҳамон Россия, бо ҳамон ред. Ҷавонҳоро бибинен, хайр гуфтем, дигар бовар ки ман ин суханҳоро такрор карданда худ ман нороҳат ҳис мекунем, ки ба ҳабӯи ҳамин Россия шидем, ин таҳқирора бахтон раво мебинем. Худ дар рӯи дунё 190 кишварай, 190 кишвар. Бирен Беларусия, бирен охи, ина майли ҳамин ба урусо муҳаббат дорен, ҳамин Беларусия ҳам қариб ҳамин урусӣ гап мезанад, ҳамин наздикам ба ҳамин урусо. Охи ина хай Украина ҷанге нарен. Ина Қазоқистон, Қирғизистон, ӯ кишварҳое ҳастанд, ки урусӣ гап мезананд, урусӣ кор меяд. Уҷа бирен. Дар масҷид омаданд. Дар масҷид омаданд, дидем ки бовар кунед, ба попшошон даромадану хабисо. Ӯ шояд пиён буданд, омон. Дар ҷое ки ту саҷда мекунӣ, ҷои пок да бояд саҷда кунӣ, ба кафшош даромада. Бо меганаш, мега усу бе дур бе. Ҳайрон мемонӣ, ки ҳамин Путин ҳамон нафаре аст, ки Аврупоро бо насиҳат кард, ки шумо ҳақ надоред Қуръонро бисӯзонед ё беэҳтиромӣ кунед. Дар пешат намебинӣ сагота, сагора намебинӣ, ки бо мусалмонҳо чӣ беэҳтиромӣ кардаистанд. Масҷид барои чӣ медоранд ред? Ред дар рӯзи ҷумъа, дар дигар рӯзҳо ред карда намешавад. Мардума тарс метаванд, ки намоз нараванд. Бовар кунед, шуморо тарс метаванд, ки намоз нарен. Дигар ҳеҷ во ният надоранд. Агар ин масҷид омадан, ягон ҷои маслиҳаткунӣ, ягон гурӯҳ ташкилкунӣ нестае, ки во битарсанд, ки ё як гурӯҳ ташкил мекунанд, мебиранд ҷанг мекунанд ё нооромиро даст мекунанд. Ҳайрон мемонӣ. Ҳайрон мемонӣ, фақат ҷа бозам мегӯем, ки ҳамон мардуми Тоҷикистон, хусусан ҳамон ҷавонош, Хичона ҳайф кардан, хитона қурбон кардестен. Россия то вақти Путин ҳастай, ҷои шумо нест, ҷои шумо нестай. Ино шуморо ба ҳоли хито намемонанд, маҷбур ба ҳамун ҷанго мебарандтон ё дар ҳамунҷа бегуноҳ зиндонтон мекунанд. Уна бисёреша барои ришаш ё ки барои динаш зиндон кардан, чаро ӯро озод намекунанд? Бояд зиндониҳое ки дар Россия ҳастанд тоҷико, ҳамонҳоро озод кунед, бояд онҳоро озод кунанд. Инҷа ин режим Тоҷикистон Раҳмонов бояд талаб кунад, ки зиндониҳое ки тоҷикое ки дар зиндонҳо бегуноҳ ҳастанд, онҳоро озод кунед. Худаш хай дигар расво дар Тоҷикистон ки бегуноҳ зиндон мекунанд, онҳо ҳам аз ёд гирифтанд. Дигареро чӣ мегӯӣ? Хоб, суҳбат бисёр накунем, дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Суҳбат дар бораи Қуръон буд. Қуръон буд ки ҳуқуқи башар Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод кард ва маҳкумам кард, ки барои Қуръон сӯзо, барои таҳқиркуно ҷазо таъин шавад. Хушбахтона бисёри кишварҳо дастгириш карданд, ғайр аз Тоҷикистон, инам бояд бигем. Ва ин қонун иншоалло мебирояд. Ин пешравӣ. Бибинед, рӯзона дар кишварҳои Аврупо як нафар на як нафар мусалмон мешавад, як нафар на як нафар мусалмон мешавад. Барои чӣ? Барои шаклҳои зоҳирии мо шумо не, барои нам Қуръон. Ин мӯъҷиза то қиёмата мӯъҷизаи паёмбари намияй. Хоб, дӯстои азиз, ҳамватанони азиз, суҳбата зиёд намекунем. Қуръонхонӣ, Қуръона ҳифозатша ёд бигирем, яъне пуштибониша ёд бигирем, бояд бетараф набошем, зеро ин китоби моа. Гуфтам, чанд бор мисол овардам, бозам мисол меорам. Дар ҳар ҷое ҳастем, дар ҳар кишваре ҳастем, парчами ҳамон кишварро бигир, дар назди як шаҳрвандаш тай пода бимон, бинахе замин ё партош просто, ё китобша тай подамон, сарқонунша, ё як китоб, як бузургша, як шоирша, о ҳатман то дар ҷавоб мега. Ва ҳи ҳақам дора, ҳақам дора. Аммо мову шумоам ҳақам дорем, аз ҳеҷ чи бояд натарсем, аз ҳеҷ чи ҳеҷ кас натарсем, бояд ки пуштибонӣ кунем аз ин китоб. Обрӯ иззата Аллоҳ мета, банда намета. Ай банда натарсем.